ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Довталаб барои камарбанди вазни миёна Ҳамза Чимаев гуфт ки барои чӣ Билол Муҳаммадро барои бохташ масхара кард. Чимаев баъди шикаст хӯрдани Билол Муҳаммад дар Твиттер навишт ки ӯ боз гирия дорад ва яке аз мухлисон ба Ҳамзат муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. Салому алайкум бародар Ҳамзат Чимаев. Ман медонам ки шумо бачаҳо баъзе вақт якдигаратонро бад мебинед, аммо ба мо мухлисони мусалмон писанд нест вақте ки шумо дар ҳоли якдигар механдед. Шумо ҳардуятон оиди мушкилиҳои Палестин гап зада будед. Сулҳ ва дӯстӣ ба ҳардуятон бародарон, навиштааст ин мухлис ва Ҳамзат ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. бале, ӯ маро бародари мусалмон номид, а баъд бошад гуфт ки маро шикаст додан мехоҳад. Пас чаро ки ман бо ӯ муомилаи хуб кунам? Ба ман одамони ҳақиқӣ писанданд, на ин ки қалбакӣ. Вақте ки ту маро бародар меномӣ, ту бояд ки бародари ман бошӣ. Ман доимо Фаластинро дастгирӣ мекунам, лекин одамони қалбакиро ягон вақт дастгирӣ намекунам, навиштааст Чимаев. Ва дӯстон, бояд гуфт ки дар ҳақиқат Билол Муҳаммад якум шуда эълон кард ки зидди Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳад ва баъд Ҳамзат ба ӯ ҷавоб дод. Ба фикри шумо дӯстон, мухлис рост гуфт ё шумо бо суханҳои Чимаев розӣ ҳастед? Метавонед фикрҳои худро нависед. шаби гузашта байни Илия Топурия ва Ислам Махачев муноқиша дар Твиттер шуд ва ҳамаи кор аз ин суханҳои Топурия оғоз шуд. Ислам аз ҳама дуруяи калонтарине ҳаст ки ман дидам. Ӯ гуфт ки ба ман шанс додан намехоҳад, чунки ман майдаҳакам. Акнун ӯ худаш майдаҳак, чунин имконият меҷӯяд, чизе ки ман мехостум. Дар ҳаётам аз ӯ дида дуруятарро дидагӣ нестам, гуфтааст Топурия ва Махачев ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. Фарқият байни ману ту дар он аст ки ман дар вазни худам ҳамаро шикаст додам ва баъд ба вазни дигар баромадам. А ту боши аз ду довталаб гурехтӣ ки ғалабаҳои пайдарҳами онҳо дар вазни ним сабук 5 ва 9 то буданд, Евлоев ва Лопес. Дар вазни сабук ту ҳеҷ кас нестӣ, танҳо як лақӣ аз Испания бо мӯи сари зебо. Рав ва як ғалаба ба даст ор ва баъд гап мезанем кӯдак, навиштааст Махачев. Ва Топурия ба Ислам ҷавоби сахт дода чунин суханҳо навишт. Фарқият байни ману ту дар он аст ки ман мардум, ту боши тарсончакӣ. Ман гап мезанам ва меҷангам, ту гап мезанӣ ва пинҳон мешавӣ. Чунон дур мегурезӣ ки ҳатто паи худро намемонӣ. Ту кӯдаки майдача, навиштааст Топурия. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем бадбинӣ байни онҳо рӯз аз рӯз зиёдтар шуда истодааст ва агар ҳардуяш дар муҳорибаҳои навбатии худ пирӯз шаванд, фикр мекунам ки муҳорибаи онҳоро ҳатман бояд ки UFC ташкил кунад. чемпиони пешинаи вазни 61 килограмми UFC Алҷамин Стерлинг боварӣ дорад ки Ислам Махачев Ҳабиб Нурмагомедовро гузаштааст. Ислам ба назари ман яке аз бузургтарин ҷангварони вазни сабук дар ҳама замон аст. Фикр мекунам ки ӯ ҳаддиақал дар сатҳи фаъол будан Ҳабибро гузаштааст. Ман медонам ки баъзеҳо фикр мекунанд ки ӯ на он қадар фаъол аст, лекин агар ки мо оиди баромадҳои Ҳабиб гап занем, пас ӯ ҳамагӣ 13 ё 14 муҳориба дар UFC гузаронида буд. фикр мекунам ки Ислам аллакай ин чизро гузаштааст. ӯ ғалабаҳои пайдарҳами беҳтарин дорад. ӯ дар роҳ ба сӯи камарбанд бисёр рақибони ҷиддиро шикаст додааст ва баъд боз дар вақти ҳимояи камарбанд ки ин корро низ ӯ аз Ҳабиб зиёдтар кардааст, гуфтааст Стерлинг. дӯстон, худи шумо чӣ фикр доред? Ба фикри шумо Махачев ҷангвари бузургтари вазни сабук аст ё Нурмагомедов? Фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.